Холи ака. Ха ака. Киҷо шидӣ? Ман мошинат да надодум ки қати дугонаҳот сайра гашт карда бигардӣ. Ба пешам кафера биёз ман меом. Дугонаҳот ҳам қатитаан? О, имшаб ҳеҷ каи ҷо намерава, қатӣ монем. О, бестеноз ман омадестам. Ака, ҳозир бо дӯстдоштат гап задӣ, а? О. Рости гап ака, ман як нафара дорум, айгул нозиктар қатиш гап мезанам ки мабодо хафа нашава. ҳамаи пули лаънатӣ як коғазае, не ки мурдара зинда мекардай да. ҳалолат боша ака. ҳалолат боша. И духтарое ки қатимо ҳастанд, худо медона пага ҳастанд, нестанд. Барами фикрша накӣ. Ягон ҷуда ман ки ман мефаҳмам. Ака, кори дуруста худат мекардай, ман не.